یا گفتانی دارم خاک موام بیو بگم اکه هاما گفتان مورم بگم دا درون یوتیوب درون اینستاگرام دا короче розыгрыши Рустами Кал دیمش барон باید دیگه خیترای کو اوناو شایخای پایخای برنامه‌دن короче کنکواتی کردستن این розыгрышо یاد شما باور نکنه یا розыгрыши یا کاما برای کیسه خچونا نکنه باور نه پارتویسون بون مهنت میکنه اینقدر ازام میکشه و نه خود دام خالی آدم شما بخیزه پل پارتوی 1000 روبلی 1000 روبل بیای اما خودش دام جا کار کنه کو розыгрыш ایتاری اوتاری ارو تون سیو قاتی розыгрышо تون برای اکه تیپ خیر میکنه بو دامی карантин از دایا کپک مردم زورای شما میگیره برای نام درود بیاوری می پارتوی دا کارتای اونو 1000 سوم که اما ماشین شما بره و یا نمیبره شما اون همش آدمای خودشونن اونا همش این одно яма دروغه просто ку ваё барои немедони барои чия барои суми мардама хурданан натури ина натури суми мардама хурдестиян натури те инамиҷа биё 1000 рубл да дури стройка кор ку кума бинемта охи шумо ба пили мардам одам шидестен одам шумо ишка биден о барон охи ти худ дия бо фикр ки ти ки биди чи шиди тамло аввал ки биди чи шиди ози бо гирифти ду мошине ки ти 1 миллион мондести 1 миллион ту фоида дидести фамиди ду мошине ки мондаги ку ти даму розыгрышо $50,000 зиш надорам $50,000 ма 20,000 дам мошино тира намехарам унаму 1 миллион так мамедаги ма мепартом филам ма 20,000 намехарам ти 1000 допустим ти 1000 билет кадаги ти 1000 билет 1 миллион фоида дидести фамидести 1 миллион ти фоида дидести ти нигоҳ ки чӣ ко кардести ака ти пила мегири иҷа мардама фрев мекунӣ хурдести ти аввал мардама фрев кардӣ ки натонистӣ мардам қапидан короче гаренит кардан фаҳмидӣ барои ини корат гаренит кардан гуфтан ки биги конкурста бигзарон ҳамехи ҳаста ҳамун конкурса гузаронда наметонӣ ҳамун қапле ки мардам ясад чанд ҳазоре шидаги ай неҷа мардам москвада хованда аэропорта ҳар ҷо ҳам пила абрад нарой ки да дасти бачаҳо бите ҳамунҷа ямуҳа питанишонам бишава ҷонаишон ҳоз мисол да 1 рубл да 1 капек мардам зора мақсад барои ин гап дабораи вая ки ти наметонӣ ҳамун кора карда наметонӣ розыгрыш карда наметонӣ биги пили мардама абрад напарту ти да байни ҳамо одамора морам ҳастем ти ҳишкав ти инами ҳишкаи инами мо да мардами ғариб да ҳишкаи ти уже ҳишка шидӣ ти айпили 5000 айну фарух бидай ки бид 5 миллион бидам короче 1 миллиони чанқа бояд да картаи ти мегзашт ти бояд зборта закрит мекардӣ ти закрит зборта закрит накардӣ пул гузашт тан гирифт 3-4 миллион 2 миллионам да ти доход омада боша $30,000 ти мардама хурдагӣ ти медонӣ амира ти просто дани маме худаш раси чанд шидаги ай биги пула возврат каму немози розыгрыши нав кадеси ку яса чанд билет фурӯхтаги исусе биги мардами ғариб да москва хован да ҳар ҷо хован пула рӯи ки да ягон калоншон мисол амонора бигира обеспечивад кина ту ӯ розыгрышта бас кини ӯ Рустами Калтрам бас ки шумо намеше наметони ай удаами кор намебурои чӣ кунак мезанед не Рустами Калда именно ти дам дахл дорам миёи хита ранги арӯсаку нез кардани хали карда хита чинчи хали мекунӣ ку на ки феълои занакита ку ти агар ман як гапи пешинае да ти агар имон медоштӣ фаҳмидӣ ти хита ихали мегирӣ соф инами намешиданиё фаҳмидӣ шумо инами гуфти ҳама гапо ки сензура борин одам мере дар онаму бояд барнома кардагӣ ку чақчақ гапу чапида мешине Фирӯза Ҳафизоваш почош ихали кардагӣ шумо хитона просто ку шармандаи дуруни ютуб кардесе фаҳмидесе шармандао бас кине коротона конкурсотона атмена кине ё пили мардума бигардоне битиен фаҳмидесте шумо ку баи охи ти яънами 1 рубли ира хурдести ку 2 рубли ира бихикти ам барои 1 рублшам ҷавоб мегӣ барои 2 рублшам ай фарзандат мезанам мебирояд ё ай ягон наздике ти фикр беақлен шумо просто ақл надоред фаҳмидесте пулиқа мардум амехире шумо хиёл мекунед 100% мегарде аяҷотон аяҷотон мезанам мебирояд дар кор нест ам пули ҳаром шумо ба пули ҳамун ҳаром калон шудаге ба пули ҳаром мере ба пули ҳаром мемире шумо намешед розыгрыш мекунед
розыгрыштон дуруға Унам гулача Абдурозиқ Абдухолиқа Абдурозиқа ҳамурам дар пули ҳаром вай каде ози бо розыгриш бачаҳо мо ёрдам мекунем ҳамурам ти худаш ба хайр калон шудаги ҳамун буда ка бифаҳмоне ки худаш ба хайри мардум калон шудеса не ки бо ҳаромӣ кадеса мисол ма дар пул партои дар картай накалида мо ёрдам мекунем шумо 100 сум партои мебари я хунам карточкаи ти 20 сум 15 сум да гирифтаги я руған гирифтаги исм шакар пака ҳам 200 сум да харид кардаги нести и қа мардум да картаи ти пул партохтеса ин хайр неста 5 ойлар агар ти 5 ойлар агар обеспечиват кини 5 ойлар обеспечиват кини мардум айҷа медони ти да пул чӣ мепарта 100,000 200,000 мепарта ки и мебара мардума мисол обеспечиват мекуна хунашон да камбудиёшона буд мекуна леки шумо ҳеҷ чӣ кор кардан 300 сум да чизе мехари как будто бо роликиш мекунем намо харидем овардем на бачаҳо намеша шумо в натуре ту балаболи в натуре ту балаболи ту пули мардума мегири мехири ку хита ширин мекунӣ видео мекунӣ туда мекунӣ мазиқ махирсан шумо ку ба худо қасам ку шумо рол бозӣ мекунӣ рол шумо рол бозӣ мекунӣ оли то что шумо фикр мекунед ки мо хайп ё ки мо шумо да ин гапа гуфтестем ма хайпи тера ку задагим фаҳмиди ма да хайп дар кор нестам ма да агар хайп дар кор боша ку ранги инами шумо борӣ мебуром немхали 4 мардума дурӯғ мекунам хайп мешам не ки дар кор неста фаҳмидесте шумо ма азоба любой кас кашидаги дар Россия медонам барои 1000 рубл ту мепартои 1000 рубл ту мегирӣ мехирӣ не за хуй ту мегирӣ мехирӣ ту мегирӣ мехирӣ ту чӣ ҷавоб мегӣ барои пули ҳамун ту розыгришта мегирӣ мошинта да ки метӣ кайфият ҳам мекунӣ на як рӯз гузашти 2 рӯз гузашти пага як фарзандат бизанад пага як оилат бизанад ҳамун пул ҳаромиш бизанад баъд чӣ кор мекунӣ бо меган ку пули ҳаром да одами ҳаром ку ягон чӣ вай намекунад шумо ба пули ҳаром бой шидестем натури шумо ба пули ҳаром бой шидесте шуморо ку худо задестай ку ай идабо бадтартон кунам пато шумо як бор фикр як мардуми камбағала кунед шумо мардуми камбағала як бор фикр кунед шумо ина блогеру айне мардум ай просмотр пул кор мекунед бас то нестай ки бо гуфтем шонем си вай ка ки мо мегирем $100 мепартем ҳар як олияи камбизоада мисол пул вай мекунем кани ягонтон розӣ шиде нашиде барои ки кунтон пуле ки миёя а ютубтон фоида кунтон танги мекуна пула шумо разӣ намекунед шонем си ганж гуфта ки ман $100 ман мепартом биё кадоми дили гурдадоре накаде барои $1000 10 блогер мисол парта $1000 меша $1000 амура тақсим кунед 3-4 оилара мисол 5-10 оиларам $100 битие ҳамун ямун думо бичора камбағал мегзарад чико кадестиам просто ёку ё не хали хчона маймун кадестиам маймуни байни халқ шумо мо ака тамошобин шидагем шумо маймунои дуруни зоопарк ине михален шумо охи ку ами любой одам ку дар Россия азоба кашидаги ку медона фаҳмиди не ки шумо азоби Россияра кашидаги несте шумо ба худо мегӯм ки шумо азоби Россия мардума айвагуно сир кадесиам барои ҳамин касал шумо як бор биёе бинери наиҷара мардум барои касал ку иси сиршон мекунанд дар дуруни падезо хоҳанд уси сиршон мекунанд дар дуруни лесо хоҳанд ҳамун пула баром яса чанд ҳазор яса чанд билете мисол ҳам бародарам ба фикр ман дар ми гапи ман розиям ки ҳам пула роӣ ки мисол ҳамиҷа бачаҳое ки дар берун хованд ҳамуно да обеспечивад ки як моҳашона вайса ози карантина уже бо дальше проделит мекунанд барои ҳамин нак розыгришта бас ки ӯ ба омеди мошин пошид маҳкам кине розыгришотона маҳкам накам мекора пад бас кине кор як рӯз рӯ пару меғалти ку як рӯз қатиями одам рӯ пару меғалти била чи хеле марда ки э бача муш бизане девор чапа меша бире меҳнат куне а бача айб нест охир ё барои ба фели занаки ёфтагиам пил мардама дуруғ шумо пранкои шумо маъне надора пранкои шуморо беғарза ҳам тоҷико ягон вай тамошо беғара мардами ғариб бугу тамошо накуна дига ҳеҷ кас шуморо тамошо намекуна медоням мира шумо билад айвайшам просмотрам пул кор мекунем бо розыгриш кардеси ай розыгриш да ход омадест мардами ғариб ячтон гуфтаниям илтимос ячтон бо мегум шумо бовар накунеам ёра ба худо қасам ку як хелет ку бо медуре пиштиам хали балаболора мегире ман медонам ира ман ирам прекрасно медонам ки шумо гуфтиу гапо ку комментаторои дуруни ютубе медуроя комментария мекуне шумо ин тарику бикуне и бизнес неста и я намуди мардама фребкиния розыгриш кади ку розыгришта биё натури прямой эфир да ки та ҳамо одама намешиноси на ты одама намешиноси биёр ҳаму одама ту ҳаму билета мегирӣ ку одами шиноси худат дамети фаҳмиди ягон одами ини хали
так что пла партофтага ку удана мети фамиди ты мегири билетаку машинора мегире ради понт мемоне био короче розыгрыш кине машинта дахол мебинем и бизнес нест фамиди и харом хе бача кор хас 1500 наху миллион шумо кокне бля шумо кайф кардисе чо кардисе шумо охи пли фароха шумо дам пул дар кор боша я рубл мисол 100,000 ами гарибо я рубли партан шумо соиби пул меше неки бля бас кине 1000 сум я кине азо марда бечора кунуш медара я хелиш да 3 рӯз 1000 сум кор намекунад дар вақти кризис пул нест уздани мами ҳама мисол кор стройко кор накардаиса шумо чӣ бля мардума фреб мекунед шумо мардума фреб кардан ё бачо ино бачо шумо бачои баақл мардуми ғариб бачои баақл шумо чӣ зуд бовар мешед дам хали далбайбо бовар мекунед да соф қил да соф балабол да соф далбайоб мешинед шумо бовар мекунед а бачам 1000 сум ани рамазон аёз пеш рамазон 1000 сум ки дар розыгриш якним азоре ки давай парти хона ро ки я чизи питани бигира мисол рамазон ҳами шумо да хуб не охи нигоҳ ки пеш рамазон ё розыгриш кардес я баҷо бимбре бамустон баҷои бре я масҷида ёрдам кине баҷои бре я марди як одаме ки зорай баясм зора баямун зора я хел одам да тоҷикистон шумо бояд бре ваёра ёрдам кине паатои шумо ку розыгриш пил шумо пил гуфтамем бре пил кадом рӯз ку дарутон хали пил қатӣ кунам хали пила мечинам дарутон меган ҳарчи бечора мирд ба ҳами пил мирд рафт пил гуфтам мирд шумо одам намешен одамам несте шумо балаболои дуруни ютубе барои чӣ хез распачаши барои инеми айрӯи три балабол мо ами фанати ягон чунесем райдер нормали савира мехуна райдер хаста бачон неки фанати тимо абсолютно несе ты дами карьер зади ҳама боло буромади мисол зади исус шайтони кади калони ҳамуно кади хита боз ҳам мардум айтун рӯ гардон норозӣ шуд мисол фанати ты ҳеч канеста ҳамун одам инами одама да каналочка ами авлод медиада фақат ки мекард видео шахер мекард айрӯзе шахера гирифт янима кард хидиш видео кардеста ёзи хидиш ман хали ма у хали ти ҳичи нест ти рақосае медони опера балети ти натури рақосаи опера балети қати рустами калд ти уна я шайхи дига ҳар сетон короче шумо даи ҷакуне хали договор мекунед фаҳмиди просто хали между собой мешине обсудид мекуне чизера договор мекуне мақсад мере усуда мешине уну шайхат короче мере усуда мешина мега ки туда сюда ма медонам барон чико кадага у шайхаш барои хайп хидиш я вақто ваям хайп кадак хуча просто ранги занакфи хестарора расид фаҳмиди и гапора ку ози шумо просто бояд гӯш кине ман медонам шумо просто нехе мегзароне ку шумо худтона ба ақл мегире и чи гуфт и ҳичи нест шумо ҳичи нестем шумо просто ақл номус дошта боше ку ҳамиқа мардум шумо да видео кардес я ки шумо бас кине ҳами коротона бира меҳнат ки азоб бикаш пили меҳнат кади ти меҳнат накардести одам ти вапше меҳнат надорӣ ти пили мардума хурда гаштести тамом инемиқа гаптида баса бас ки розыгришта бас ки рӯбарӯ любой хиқатит мезанем ку да любой ҷо любой одамат қати ти қатиам любой қати гав мезанем барое ки мо барои суми худмон гав мезанем фаҳмиди барои суми ғарибон гав мезанем баса инами бачаҳо ғариб мисол инами хела накне розыгриш а бача дида як бо фреб кард ду бо фреб кард ҳамуро ҳам қадар инстаграм тема кардестиям ки ҳами пла хуб шумо бо чӣ хел ҳами розыгриш ҳами бовар мекунед мардум ку оли мардум беақл шидагиан яхе пацанон ку беақл шидагиан сразу мехезан пишти ва барон итария барон утария мебахше яхеле мебахше барони аз натонай натури барони аз натонай рустами кали аз натонай не конечно не шумо мехеза пиштишона мегире ман намефаҳмам ки айваё шумо да чӣ фоида мераса да иҷа ти меҳнат кардести инами ҷавози ти меҳнат кардести дар россия ти меҳнат дорӣ ти пилтаку дарм ти вай дароӣ кардести фаҳмидести ти пилта охир ти азоба ти мекашӣ ти да ягон чи фоида бираса ма бугум ки ида фоида мераса майли мо пиштиша бигира бас кине барон рустами кал унау шайхит ку бас кине да дуруни инстаграм хайбозитона бас кине розыгришитона фаҳмиди бас маҳкам кине пили мардума обратно бигире роӣ кине да ягон одами баақл москва роӣ кине мардум ку 1000